Санаи 18 феврали соли ҷорӣ дар пайи боришоти зиёди барф дар шоҳрҳои Душанбе, Чанох, Хуҷанд, Тарма фаромад. Фаромадани Тарма дар ноҳияи Айни ба қайд гирифта шудааст ки зиёда аз 150 метр дарозиро дар бар мегирад. Айни ҳол дар ҷои ҳодиса корҳои наҷотдиҳиву тоза кардани роҳ идома дорад. Талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. дар ин бора сардори бахши робита бо ҷомеаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ Вилояти Суғд Шаҳзода Бутаева хабар дод. гуфта мешавад ки аз сабаби фаромадани тармаи зиёд ва яхбандии ҳаракати нақлиёт дар шоҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Чаноқ пурра баста шудааст. Давоми соли 2019 дар тамоми манотиқи кишвар зиёда аз 130 адад фаромадани тарма ба қайд гирифта шуд. аз он ҷумла ҳафтаи гузашта бар асари фаромадани тарма дар шоҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Чаноқ 19 нафар шаҳрвандон ки бо ин роҳ ба шаҳри Душанбе сафар мекарданд байни ду тарма мондаанд. шаҳрвандон аз сабабе ки бо худ маводи хӯрока надоштанд чанд соат дар гуриснагӣ мондаанд. ин наворҳо дар ҳолати фаврӣ гирифта шудааст. қисми навбатдории раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ Вилояти Суғд аз ин ҳодиса бохабар шуда ба ҳолати фавқулодда дучоршудагонро аз роҳашон боз пас доштанд. طبق معلوماتنامه کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گردنده جمهوری تاجیکستان داوم چند روز اخیر نیز خطر فرآمدن ترمه زیاد است. آب و هوا از سنه 20 نااستوار گشته در وادی‌ها باران و برف و بلندکوه‌ها زدن برف زیاد در نظر داشته شده است. بنا به معلومات‌های رسمی نقلیات‌ها در راه دوشنبه خوجند چناق تنبه گشته است. بنابراین ریاست تاکید می‌کند که از سفر کردن با راه‌های کوهی خودداری نمایند. این حال داوم چند روز راه‌ها بسته می‌شوند و حرکت همه گونه نقلیات در شهرهای دوشنبه، خوجند، چناق قطعاً منع است. در حالت ضروری مسافران و رانندگان با خود باید که مواد خوراکی و تجهیزات ضروری را گیرند. با مقصد شناسایی با شرایط و خدمت عسکران یک گروه مادران رئیسان کمیته‌های محله و ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی از جماعت دهاتی به نام رودکی ناحیه واسه و قسم حربی 13483 وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان واقع در ناحیه واسه با عیادت سربازان آمدند. این چاره‌بینی بخشیده به جشن 26مین سالگرد قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان با ابتکار جماعت دهاتی به نام رودکی، بخش کار با جوانان و ورزش، شعبه کار با زنان و عالیه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه واسه تشکیل و گذرانیده شد. از نام جماعت دهاتی به نام رودکی به قسم حربی پخت و پزهای خانگی، نان و کلچه و تحفه‌های عیدانه تقدیم کرده شدند. در این قسم حربی جوانان از همه شهر و ناحیه‌های جمهوری خدمت وطن مادر و صاف دلانه ادا نموده ایستادند. در این سفر مادران و رئیسان کمیته‌های محله با جای خوب عسکران از نزدیک شناس گردیدند. درباره شرایط‌های خدمت با عسکران صحبت نمودند. بعد شناسایی با شرایط‌های خدمت عسکران در تالار قصر فرهنگ قسم حربی با حضور مدیر بخش کار با جوانان و ورزش، شعبه کار با زنان و عائله، رهبریت جماعت دهاتی به نام رودکی، مادران، رئیسان کمیته‌های محله، ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی با اشتراک عسکران واخوری سودمند دایر کرده شد. ин лаҳзае аз дарси муаллимаи синфҳои ибтидоии мактаб-интернати давлатӣ барои кӯдакони имконияташон маҳдуди шаҳри Хуҷанд Файзинисо Исоева мебошад. дарси алифбо дар синфи якуми Б. Аъзамҷон ҳамроҳи дигар ҳамсинфонаш бо ҳарфи нави алифбо шинос мешаванд. дарси навро муаллима кӯшиш менамояд ки аз рӯи барномаи мушаххас ба хонандагон фаҳмонад. ҳарчанд Аъзамҷон дар гуфтугӯ муаммо дорад, аммо навиштану хонданро давоми қариб 5 моҳ ӯ хуб аз худ кардааст. қаҳрамони гузориши мо Аъзамҷон Фатҳуллоев таҳсили то мактабиро дар кӯдакистони рақами 26 ва баъдан 29 дар гурӯҳи инклюзивӣ гирифтааст, яъне бо дигар кӯдакони солим якҷоя таълиму тарбияи то мактабиро гирифтан ӯро хеле устувортар намуд. Аъзамҷон бо синдроми Дауна таваллуд шудааст. ин гуна кӯдакон аз дигар бачаҳо фарқияти зиёд надоранд. дар назари аввал онҳо ба якдигар монанд буда дар инкишоф андаке қафомонӣ доранд. дар бештари ҳолатҳои зиндагӣ ба мисли дигар кӯдаконанд. Аъзамҷон дар оила фарзанди сеюм буда бо хоҳару бародараш меҳрубону ба падару модараш ғамхор аст, мегӯяд модараш. аз хислатҳои Аъзамҷон модар ва ҳам муаллимааш ёдовар шуда гуфтанд ки раҳмдил, ором ва хеле озода аст. шуғли дӯст доштааш расмкашиву рақсидан, оббозӣ ва намуди варзиши бокс аст.
компютери дигар воситаҳои техникаи муосирро бошад ба хубӣ аз худ кардааст. Дар мактаб аз рӯи барномаи таълимии нисбатан сабуктар таҳия шуда дарс мегузаранд. давомнокии ҳар як соати дарсӣ 35 дақиқа буда байни танаффус хонандагон барои хӯрокхӯрӣ ба ошхона мераванд. барои таҳсил, хонишу истироҳат ва хобу хӯрок ба хонандагон ҳамаи шароитҳо муҳайё аст. мувофиқи нақша машғулияти табобати варзишӣ низ бо бачаҳо гузаронида шуда, инҷо низ Аъзамҷон мисли дигар ҳамсинфонаш фаъолӣ ва чусту чолокии худро нишон дод. реҷаи рӯз дар мактаб тавре таҳия ва тасдиқ шудааст, ки кӯдакон мушкилӣ накашанд. лаҳзаҳои дамгириро низ Аъзамҷон бо дӯстонаш мегузаронад. мувофиқ ба кӯшишу ғайрат ва маҳорату истеъдод, ин кӯдакон ба чорабиниҳо ва озмунҳо ҷалб карда мешаванд. рӯзи Аъзамҷон зоеъ намегузарад. дар мактаб вай хонандаи фаъол, дар хона бошад фарзанди боодоб аст. ӯ кӯдаки офтобӣ буда бо ҳастии худ ба атрофиёнаш равшанӣ мебахшад. наққош чаканидӯз, гулдӯз, зардӯз ва дӯзанда Дунёбегим Ҷонмадова яке аз иштирокчиёни фаъоли озмуни ноҳиявии фестивали ҳунарҳои мардумӣ таҳти унвони ҳунар беҳтар аз зар буд дар ноҳияи ба номи Мир Саид Али Ҳамадонӣ мебошад. ин сӯзаниҳо, чакан ва гулдӯзиҳо маҳсули корҳои дастии ӯ ҳастанд. ҳунаре ки бештар Дунёбегимро муаррифӣ намудааст, ин аз муҳра тайёр намудани кокул ва ин гуна гарданбандҳо мебошад. дар озмуни ноҳиявии ҳунар беҳтар аз ганҷ буд ҳунармандон аз ҳамаи ҷамоатҳои деҳоти ноҳия бо маҳсулотҳои омода намудаи худ ки ифодагари эҳёи ҳунарҳои мардумӣ мебошанд иштирок намуданд. аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ муайян мегардад, ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва тадбирҳои андештаи шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ солҳои охир ҳунарҳои мардумӣ аз қабили дӯзанда, кандакорӣ, адрасбофӣ, маҳсулоти пашмин ва дигар ҳунарҳои мардумӣ хеле рушд ёфтаанд. таи 2 соли охир занон ва духтарони бешуғли ноҳия бо омӯзиши ин ҳунарҳои мардумӣ ҷалб гардиданд. озмуни ноҳиявии фестивали ҳунарҳои мардумӣ таҳти унвони ҳунар беҳтар аз зар буд аз ҷониби ҳакамони озмун баҳогузорӣ карда шуд. дар қисмати тантанавии ин чорабинӣ натиҷаи озмун ҷамъбаст карда шуда беҳтаринҳо бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадр карда шуданд.